Салом алейкум бачаҳакои Норак. Акай Аҳрор акай куҷо омадӣ? Ай шаҳри Норак, бачаҳои Норак, Данғарак, Кӯлоб, Сари Хосо, Шаҳри Туз, Тонсангил, Ҷаводи Балхӣ. Бачаҳои накаднатон айраи дур меен. Телефон чӣ хела 17 Pro Max. Ина бачаҳо iPhone 17 Pro Max гирифт. Ай Қирған, ай бозори Фаровон, ай дукони 84. Ай магазин акай испона? Бачаҳои Норак. Бачаҳои Норак да чӣ гуфтан яка? Тавсия медем ки биён гирам. Бием бигирем бирена? И бародар Айнорак пеши ман телефон хари омадӣ а? Бачаҳои Норак гапто надорам яка. Чӣ хела телефон? Мобилам чӣ хела қатӣ шаҳрванду? Ина бачаҳои Норак, Данғарак, Кӯлоб, Сари Хосо, Рувосеи. Ина биен акс яка агиям телефони канаам дошта бошем биен битен болоштун битен телефони пачка тонтон. Телефон пачка мегири яка? Ина бачаҳо телефони пачка тонфора пачка. Беу тонфора беу. Адресои мо сентри Қирған, бозори Фаровон, дукони 84, даставка бе пулай. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон. Бачаҳо даставка бе пулай. Кадортон телефон харен. Бидунем бачаҳо патисат такин лайкора базен ай нарх наво телефоно бо хабар шинака. Бачаҳои Норак як гап зака чӣ хела биен ай Норак ная? Биёян бачаҳо ҳама биёян. Биен а? Ҳама биёян, ҳама чи нав тоза. Пачка. Ман раҷа сурат севгаздагӣ шаб това. Я дем бачаҳо. Сурат севгаздагӣ дорад ден. Ҳамин сурат севгаздагӣ дошта боша. Бидонен у айфон яка. Ина бача хабарка. Бачаҳои Норак дар панои худо бошед. Ака гапча. Бена беш ҳам меҳмондорӣ кунем ака. Бачаҳои Норак дар панои худо бошен. Хайна биен. Бозори Фаровон, дукони 84 дена. Я 8 давара шанда. 4 мешава 84. Дар панои худо бошен бачаҳо. Ина ака.